ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созани хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз якшанбе 3 апрели 2023 1000 рубл баробар ба 137 сомонӣ навори пачкаи киногира гӯшен ки дар ман чӣ рӯй кардагиян. дар имзону бардруи азиз мошин рӯй кардагӣ нест. он кас мошини арзон ё маторол ё велик фурӯшӣ дошта бошед дар ма рӯй кинем реклама мекунам, рекламаи зуруш мекунам. дарвозаҳои фурӯшӣ ҳастаи дар ноҳияи восе, пакришкаҳои фурӯшӣ ҳастаи ай трактор МТЗ 82, хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи вахш, ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, шаҳри ваҳдат, шаҳраки файзобод ва ду хонаи заминӣ дига ҳастаи дар шаҳри душанбе. квартираи арзон ҳастаи дар шаҳри ҳисор, шаҳри душанбе ва ду квартираи арзони дига ҳастаи дар ноҳияи рӯдакӣ. хизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминии 70000 сомон ва як комната квартираи 120000 сомон ай. бардори ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 510000 рубл бихарен ва як комната квартира 875000 рубл ай. ва дигар чизои арзон ҳам рӯй кардагам. видеоам зара ба қизиқ то охира тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода маъқул мешавад. мисли ҳар вақта адона лайкира бишхен. касе дар канали мо меҳмонен подписаться кунен. Подписаться. Мирим акусуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдураҳмони ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азизам, бачааш ки дор навора сар мекуна ба қизиқа ки мара гӯш кунен. квартира десем бардура аз қарудора дар ноҳияи рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия мегуфтиянаш. як хонага квартира дар панҷум этаж қарудора 68 квадратни метрай. ремонти хона 100% бардура азиз. пула биёр варақ биза бидро зиндагӣ ки. овсвеч мега ҳаста уҷатор 100%. нархи квартира дӯстони азиз 220000 сомон ай ки хели нархи наво дар ягон ҷо намеёвӣ. дӯстони азиз, дар ами канали Сауду Тиҷи меёвӣ хели нархи навора. 220000 сомон бардуи азиз квартираи фасони хушуд дар ноҳияи рӯдакӣ. соҳиби квартира гуфтагия ки агар мошинои 2011 боша болои суман битен мешава ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтар ҳам алиш мекунанд. и бародар бо квартираҳои фурӯшӣ доре мега дар доми барамбудагиш. мақсад касе дар квартира дар кораи ноҳияи рӯдакӣ ҳами акада занг бизанен миёва метантон. бардурои азиз, ай сабабе ки канали мо просмотрш бисёр ай, барои ҳам бардурои азиз мо да ҳар чиз роӣ мекунанд. барои ҳам бардурои азиз шумо ҳам агар форатон ки ҳами канал чизои арзон бихарен, ҳами видеора сар додам, ҳами як рӯз ду рӯз пас агар нахариденаш, уже дига ӯ номер да занг назанен ки ӯ чизша фурӯхтагӣ ай. барои ҳам бардурои азиз просмотри канали мо бисёр ай. як бародар мадая чӣ роӣ кард, ина гӯш кунен. бардурои азиз бо диққат гӯш кунен. пакришкаҳои фурӯшӣ ҳамагӣ 4 дона ҳай комплектанд. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён. пакришкаҳо бардурои азиз ай трактори Беларус МТЗ 82 анд. ай Россия овардаги ай состояниш 70%. ҳамаш бардурои азиз, ҳамаш комплект, нархиш 5000 сомонӣ мега. срочни пулуш дар корай. касе харидор бошем бардурои азиз бо арзон мешава. ина номерои Россияш да WhatsApp ам дора бардурои азиз. касе да пакришкаҳои фурӯшӣ дар корай ай трактори ана Беларус МТЗ 82 занг зада маслиҳат кунен. нархш бардурои азиз чӣ хеле гуфтам 5000 сомонак. бардурои азизам, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои реклама дошта бошен, мефоратон ки результат бита, мефоратон ки сразу буфурӯшемаш, ана бардурои азиз да ҳами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунен. ман барои харидорора дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаи зуруш мекунам. инами рақамҳо бардурои азиз чизе ки барои фурӯш бошад дар WhatsApp бинависен, ман рекламаш мекунам. касе ки дар Федератсияи Россия кор фаъолият мекунен, дӯстони азиз бо диққат гӯш кунен. як компанияро шумо да тавсия метаҳем, компанияи Акай Бозоралӣ ва Акай Назара.
бардруи азиз, ин компания беҳтарин компанияе барои гузаштани сарҳад. Шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон гирифта, иншоалло ки соҳу саломат ба сарҳади Қазоқистон мебаранд, миёранд. Мошиношона бардруи азиз, мошинои дидесен, мошинои киногиянд. Хеле ҳар компания хеле мошинои фасон надоранд бардруи азиз, ва и бародара муомилаш ҳамсозай. Хулоса компания беҳтарин бардруи азиз, нархи навош 7500 рубл гуфтак бугу. 7500 рубл. Агар занг бизанед бигӯй ки номеро рай канали Саудутиҷи гирифтам, яъне бигӯй ки номеро рай канали бачаи ачкидор гирифтам, шумо да скидкаи калон мекунанд ки. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бисёре бардро мегӯянд ки агар ягон хонаи арзон шавад душанбе прамои мадарои ки бардрои азиз акиш мо 70 чанд ҳазор шидагиен. Барои аммо аки вақти рӯй кардан надорам, не ки ҳами канал да успед карден мехарен. Ина бардрои азиз хонаи десен қародора дар шаҳри Душанбе, деҳаи Армуғон, болои бозорчаи Зарафшон да будай, 6 сотиқ замин, 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардаги проекти Зулқатияй, ремонтши бардрои азиз коробкаи ову суед мега дора, ҳуҷҷатош 100%. Нархи хонаи замини бардрои азиз дар шаҳри Душанбе, нархиш 120,000 сомонӣ ки хеле нархи наво нест бовар ки 120,000 сомон касе харидор бошен, соҳиби хона гуфтагия ки бо муомила дора. Ина бардрои азиз занг зада маслиҳат кунед. бардрои азизам, аз кадом шаҳр ноҳияе ки хона дар кора шумода комментар дар нависен, ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳраки Файзобод, деҳаи Боғи Мирӣ. 10 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, 3 хонаш ремонт дора, як хонаи дигаш потолокаш катурош задагия мега. дар трезош бардрои азиз часпондагӣ баня, кухни дардрунша, як шифонери калон ва як дивани детаҷаи кӯдакона меиста. овсвеч мега ҳаста ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, беруни хонада ошхона, ҳоҷатхона, мирхона доштай. дарахтои мевадиҳанда ҳам дора бардрои азиз, қариби хонада масҷид, мактаб, магазин наздик будай. нархи хона дӯстони азиз арзон гуфтесай, срочни пулуш дар корай, нарша 220,000 сомон мега, касе харидор бошен бо арзон мешава. бардрои азиз, ҳар ди рақамҳош WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед. бардрои азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. дарвозаҳои фурӯширо гап мезанам. бардрои азиз, ягон ҷодаи хеле дарвозаҳои качествени арзон неста. ягон ҷода, фақат ҳами бародар арзон мефурӯша. корш зурай хулоса, бо диққат гӯш кунед. дарвозаҳои фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе, размерошон 3.5 ба 3, 3 ба 4 ва чӣ размере ки шумода дар кор бошад тайёр мекунанд, миёранд. бардрои азизам, доставка ҳама шаҳру ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон ройгонай. доставка бепулай. гиҷое ки мисол роӣ мекунӣ, доставка бепул. нархи навош бардрои азиз, нархи ҳами дарвозаҳо ай 5000 сомонӣ то 10000 сомонира. вобаста ай оҳани ғавс мекуна ва оҳани миёна мекуна. мақсад бигӯй ки оҳани ғавс хати тайёр ки пулаш камтар қиматтар мешава. агар оҳани тинqa хати тайёр куна, пулаш мисол арзонтар мешава. ин бародар 10 сола таҷрибаи корӣ дора. занг бизанем, пушаймон намешен. дарвозаҳои ҳузур дорада бардрои азиз, дарвозаҳои фасон фасони хушрӯ. бардрои азиз, касе ки тамошо кардесен, лайкҳои бепла аётон набароварда бошем. бо дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, рӯ парои 112 микрорайон. айраи калон бардрои азиз, як 500 метр болоай, кӯчаи Ҳуснобод. 13 сотиқ заминаи ду дар хонаи барбабар сохтагӣ, ҳар диш 3 комнатагӣ доранд. 3 комнаташ бардрои азиз ремонт доштай, 3 хонаи дига мисол дар барш будагӣ ремонт надоштай. ҳамон кухни дар дуруношонай бардрои азиз, мешава ки 2 оила зиндагӣ куна. овсвеч мега ҳаста ҳуҷҷатош 100% канализатсия дошта бардрои азиз, амборхона, ҳезмхона, ҳамоми ледниям дора. нархи хона дӯстони азиз 1,300,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бардрои азиз, бо арзон мешава. номерои телефонаш занг зада маслиҳат кунед. бардрои азизам, хаста набошем. бо як бор дигар мегзарем ба 7 эълони имрӯза. як квартираи арзони дигарро барои шуморо реклама мекунам. бо диққат гӯш кунед. ҳамфурӯшии ҳамалишӣ. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, 5 микрорайон, Кирпични, дом 5 этажа. квартира дар 4 этаж қарор дорад. як хонага 45 квадрате, ду хонага карда мешава, без ремонт, коробка, овсвеч, постоянӣ ҳаста, ҳуҷҷатош 100% мега.
дӯстони азиз, срошния нархиш 120 000 сомон арзон мешава ё ана ба хонаи заминакиам алиш мешава. мега ҷошсоз боша, овусвет дошта боша, ремон надошта боша ҳам мешава. мақсад ҷошсоз боша, мега овусвет дошта боша, болоиш пул метам. ҳами квартирара метам, болоиш пул метам, мега бардруи азиз. ана суми нахқати 120 000 сомон, мега агар хонаи заминӣ боша, ҷошсоз боша, болоиш пул медодай. хулоса бардруи азиз, номерои телефони поёнгиш WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кинен, ё бихаренеш ё алиш кинен ба хонаи заминӣ. бисёр бардро мегӯянд ки аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ хонаи арзон бумон. ина бардрои азиз бо диққат гӯш кинед. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Ҷовидон. бардрои азиз, касе ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиро намедонад, пештара номаш Кӯйбешай. ана хона бардрои аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Ҷовидон, 8 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай, геди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, овусвеч мега ҳастай, хона ҳамаи шароитҳош 100%. нархи навоша бардрои азиз бо маслиҳат гуфтагиай. цена дагаварной. занг мезанен, ай соҳиби хона мепурсен ки чанд сумаи хонат. ина бардрои азиз, номерои телефони поёнгишам WhatsApp-ам дора. касе дар хонаи арзон дар кораи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ занг бизанед, нархи навоша бифаҳмед. касе ки бардрои азиз ай шаҳри ваҳдатем, бигӯен ки ҳо акама ай шаҳри ваҳдатам, ина бардрои азиз хонаи арзона қабул кунен. бардрои азиз хонаи фасони хушои десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, пушти молбозор. 5 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, 1 калидорам дора, баня, туалетам доштай, геди хона маҳкам кардагӣ. бардрои азиз, овусвеч мега доимӣ ҳастай. касе харидор бошем бо савдо мешава, мега нархи хона 200 000 сомонӣ. дӯстони азиз, беҳад хонаи фасони хушрӯб дар бардрои азиз, ана 200 000 сомон. номерои телефонаш бардрои азиз WhatsApp ҳам дора. касе дар хона дар кораи шаҳри ваҳдат занг зада маслиҳат кинед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. видеои пешнара комментариёш аҳамият додум. бисёри бардор мегӯянд ки ай шаҳри Сор квартираи арзон бумон. ина бардрои азиз, як квартираи фасони хушрӯма дарои кардаган ай шаҳри Сор, бо диққат гӯш кинен. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Сор, тарафи гидразол гуфтагиай, дом 6 этажай, духонага квартира, сехонагаш карда мешава. дар 6 этаж қарор дорад, 69 квадратни метрай. ремонти хона миёна будай. бардрои азиз, овусвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%. ана соҳиби квартира мега ки срошни пул дар корай. нархиш бо маслиҳат. дӯстони азиз, цена дагаварной. занг мезанед, нархи навоша мефаҳмед. марҳамат бардрои азиз, касе дар квартира дар кораи шаҳри Ҳисор, ана тарафи гидразол, занг зада маслиҳат кинен. номерои поёнгиш WhatsApp-ам дора. дар аввали видео гуфтам ки хонаи арзон астай дар ноҳияи Вахш. ба фикрам гӯш накардӣ, шояд ба ӯ наташа буд ба фикрам. бардрои аз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Султонобод. 14 сотиқ заминаи д дар хона кардагӣ. хона ремонт дора. бардрои азиз, ана соҳиби хона гуфтагие ки д дар хона, 1 калидор, баня дар друншай, срошно фурӯхта мешавад. касе харидор бошем бо арзон мешава. ана срошно гуфтагиай. нархиш 70 000 сомон. касе харидор бошем бардрои азиз, занг бизанед, бо арзон мекуна. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бисёри бардро хоҳиш мекунанд ки ай шаҳри хуҷандам хонаҳои арзон, квартираҳои арзон бимонен. гап нест бардрои азиз, аз ки ҷое ки мисол хона замин квартира шумо дар кораи комментарияда бинависен, ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. ина бардрои азиз, хотире ки ҳам бардро гуфтанд ки ай шаҳри хуҷанд квартираи арзон бон. ина бардрои аз квартираи десен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, якхонага квартира дар 2 этаж қарор дора, 28 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт доштай. соҳиби квартира гуфтагие ки ана квартираи фурӯшӣ, дига маълумот додагӣ нест. гуфтагӣ нест ки дар ки ҷои хуҷандай. бардрои азиз, нархиш 180 000 сомон. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест. касе харидори аниқ боше, номерош номерои Тоҷикистонай, занг зада маслиҳат кунед. хай бардрои азиз, бад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. аз ки ҷое ки хонаҳои фурӯшӣ, аз ки ҷое ки квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. хай Наташа, ту чӣ гуфтани? яд гап гӯ.
Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. خیر بردروی عزیز لایک را بچکنید کسی در کانال ما مهمونین подписаться کنین یگان روز ایمی کانال زمین خونه کوارتیرهای ارزان ان شاء الله که میخرین و اگر اون که زمین خونه کوارتیر چیزی که برای فروش داشته باشین میتونین که در این رقم‌های دیسیم بردروی عزیز در همین رقم‌ها در واتساپ بنویسین صورت‌ها شروع کنین معلومات بنویسین و برای خریدارا رکلامای زورش میکنم و کسی را میفوره که انا فقط ماشین‌های فروشی تماشا کنه بردروی عزیز کامنتاری بدرین او سوستا بالا برین کانال ماشین‌های فروشی ما در اونجا نوشتگیم بدرین کانال نو бардруи азиз дар ӯ канал фақат мошинҳои фурӯшӣ мепартом бидурен тамошо кунед ва бардруи азиз дигар гапам надорам то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен хаяка Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.